Переводите деньги в Узбекистан на карту Uzcard и Humo с помощью приложения DC Next. Ана семечка гирифт. Фадаш. Фақат семечка супер мехӯри, а? Ҳама боза шаминохе. Гӯш кун де. Мана чӣ қайси мегардим ку? Мазалчои фисонам рӯзи тӯй аниқ кунем, а? Хе кунем я? Ту розӣ меохӣ? Розӣ, ё, розӣ намехоҳам. Ҳай боя бо писанд кунам де. Тӯй кадом тӯй хонум мекардагӣ бошед? Наргиз, қалай ту? Ҷишти, тинҷми ту, нағзми? Тинҷи ким шумо биравид анҷа? Ӯ нашинохтосӣ мана? Не, ман шумо намешинам, хезид биравид анҷа. Имрӯз ба комда нашинохтосӣ. Ким кишти, ким? Шавҳаршавандам ки биравид анҷа, ман шуморо намешиносам. Акмал ки гашта гашта яку инома шавҳар кадосӣ, а? Зер, зер. Ё, тоба кадам, ҷиними шумо? Ҷини, ҷини ганд зинид, хезид биравид гуфтя. Наргиз. Хез я боясим, ту, хез. Өсүм зару. Ту те девушка маму гавздоси, те олтоси? Аку ман шумо шинохтам. Чӣ шинохтӣ? Анҷа мешиностӣ? Клуб ба клуб мегардам, урӯз Таня ки дидам, Нигин ки дидам ку шумо, а? Шумо? Клуб мебинам ку шумо, яко? Гапа мӯлака сека анҷа бурам. Давай, давай, давай. Давай, не? Яки ҳаққони шумо ам, ман мӯл мебинам шумо. Ҳа, чизе гуфта свой клуб меҷо гуфта? Э, ҷини чи нигаҳ мезад ҳаққони де? Гапи ме гӯш накун, манам гӯш накардам гапиша. Цех соси будем? Ҳа, тӯйхона. Ай ягонта зӯраша ёфта тӯй. Хеле хурсанд шудам. Инстаграмам ба сердечко, сердечко мондастку. Ҳаққони. Хе, гӯш кун дугона. Чӣ хел ту паринё ки шинос мешӣ? Мана ту янда нағз дидагӣ тай. Ман ягонта бача ёфта наметавонам барои шинос шудан. Ҳам ту шинос мешаму вай гум шуда мебуравад. Ман вообще нафаҳмидам, а пушти цехе бошад? Медонӣ чӯ ту парнат нест? Не. Гӯш кун де дугона, ҳозир ман мефаҳмонам чӯ ту анда парнат нест. Например, ту обед бимерӣ, куҷо бимерӣ, зе мехӯрӣ? Ман ресторан бимерам, паста мехӯрам, стейк. Стейк? Ҳа? Ман ба, например, пирожки гирон тиёда мехӯрам, де? Фаҳмидоса? Сони, анҷомо ту акҷо мегирӣ? Универмаг, ягон бутики зӯр ё заказ мекунам. Ман а пушти панҷшанбе бозор анҷом мехарам, фаҳмидосими? Ё атуш анҷом мехарам. Гӯш кун бо. Например, хиёлот тува зе подарка кунад? Ман бигӯ ягон колечка, колечки сердечко дори, тилло, бриллиант дор. Ман ба як сол ба як бор бижутерия подарка кунад, ман мегирам. Фаҳмидосими? Сони, ту чӣ хел телефонҳо маъқул? Ина бенде, мананда дасти мана 12 Pro Max, хиёлам ман ба 13 Pro Max подарка кунад. Ман ба манамахе кнопочни телефонам бас мекунад. Алло, гум шуд. Ако ту фаҳмидосими, чуно мананда парням ҳай, чанда нест. Ман нафаҳмидам. Гӯш кун дугона, ҳозир ман ту гап мегӯям, вай гапа аёдат набуро. Бачаҳо духтари расходаш мӯл ба хушаш не, маъқул не, даркор не. Эконома сар кун набошад, якта худат мемонӣ по жизни. Ча мекунӣ? Ҳа, занак, боз ча феълатон дига? Хиёлам шумо ама узр пурсид. Ман? Ҳа. Аз ту узр пурсам? Ҳа. Зеба ман бахшиш мепурсам? Ҳа, хафа кардид ку? Ман ме? Ҳа? Ман ту кай хафа кардам? Ман кинома дидам, ман семечки суперама хӯрда, ҷима как шиштиам, кӯча борафти инҷо берам нарафтам ку, ман кай хафа кардам? Э, ҳа хафа кунед набошад, ягон кас мушоҳида достме? Тоб. Ман зеба ту хафа мекунам, занак? Ҳа, барои узр пурсидан? Ахи ман ҳозир бахшиш мепурсам, гуфта хафа кунам ме? Ҳа? Зеба хафа мекунам, серавно бахшиш мепурсида бошам. Чӣ хел шумо одам, ягон бор мана намефаҳмед шумо. Ҳамин 5 сол зиндагӣ кардагӣ бошам, агар намефаҳмед то ҳоли мана. Ама чокар намда кун, акун бахшиш пурсам ме? Ҳа мебахшӣ? Адо уже. Дер шуд. Дилам ба сахт рис. Ту пештар гӯй кунанда. Ма чо карям ҳозир ин занак ба? Ҳам хафа накардагим ба бахшиш пурсидам, ҳам бо ҳозир хафа шуда рафтам. Занакҳои фаҳмида намешавад. Ҳабиб? Ҳа? Узр пурсидам. Семечки супер мехӯред ме? Малаш де. Шуд, шуд, шуд. Нағз чаздима? Ҳа, мешавад. Чӯ бо феълат омдагӣ? Чунки апуши шумо ман дурӯғчӣ шуда гаштиям. Ҳар рӯз хонангиёма дурӯғ гуфтосиям. Ким би дурӯғ гуфтоси апушти ман? Дадом куҷо бирафтосигӯн, пеши дугонам ба мегӯм. Вам а куҷо омдосигӯн, а дарс омдосиам мегӯм. А ком ба дурӯғ гуфтосиям ҳар дафъа. Ақа завчи намефисонед, ҳама қа вақт мегардим. Ха, ини ту чӣ не? Ман ҳам дурӯғ мегӯям. Ким ба шумо дурӯғ мегӯӣ? Е? Занам ба? Чӣ? Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Назми, дурустми? Тинчми? Назми? Ҳа, истода. Ҳа, бутылкаҳои пахтсивет қаптистуд. Ин Марко Поло энергетик. Яъне сиёма. Ҳа, зӯраш ҳамин. Темами? Ҳа. Вай. Мӯл напоидими? Не, чӣ ҷаздики? Вай. Масала ба, ҳамон масала. Наход ҳамин қарзими тиямфти ҷаздики боши. 100 сомон гирифта будам ку. Ҳамин хел рӯзаам будаст. Сад ҳала чӣ хел шуд пеш тубиам ошно ҳамба. Ҳа, биё. Ям гуфтам ҳамба ман ошно ман ту дон ки ту ман ҳамин последний пулама бурар додосиам ту ошноҷон. Ту ҳамин чиз дон ки последний пулама ман туя додагӣ будам де. Тембе. Ман агар ҳамин пулоз ту ба натиям хонангиён ба нон мебарам, гӯшт мебарам ё нони қоқ хӯрда шудааст. Гӯш кун, хонангои манам гушна. Пула пойдоски ягон чиз харида биёд тута те. Шаб рӯз кор кардам ту ба тиям гуфтам. Ғайр аз ҳамин як тинам нест, бовар кун. Гӯш кун, кисаманда як дирам пулам нест, ҳамина нати манам нест, ягон чиз харам манам. Ҳозир ҳамина ту гирӣ ман пиёда хонам мебарам. Автобус пулимам нест. Худо ҷезди, ман пулам набуд, пешком омадам, ҳамин қараве. Бурафтам ақалла такси ё машинаки буравам, те пуламе. Ман медонам, акун истадам назм. Қариб дарон де. Майлаш ошно, раҳмат. Нафаҳмидӣ де мана? Ту ман нафаҳм? Мебахшид. Як дирам пулам нест охир, набошад медодан че? Нафаҳмидӣ де, майлаш. Хай. Майлаш. Пулам нест, пулам нест. Пулами наметиҳад. Как раз 2000 шуда нашба камакак нарестосам. Чо мекунам акун? Бекор додам бе ҳамун пуле. Пачкама вайрон кард. Ягон кас бо 100 сомон гирам буд, тӯғри номард. Транспортная компания «Аманат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Аманат Логистикс».